толенома барои имрӯз санаи 9 октябри соли 2020. ҳамал дар ин рӯз аз рафтори дағалонаву нафратангези атрофиён ба шӯр меоед. бо чанд нафаре ки бо кӯмаки шумо мушкилоти худро ҳал кардан мехоҳанд даст ба гиребон мешавед. барои нафароне ки дар ҷустуҷӯи кори иловагӣ буданд рӯзи бобарор аст. асабҳои худро эҳтиёт кунед ва ба хасташавӣ роҳ надиҳед. сабр дар ин рӯз бо вуҷуди он ки асабҳоятон харобу табатон хира аст, кӯшиш намоед ки бо нафаре муноқиша накунед. давоми рӯз пули зиёд хароҷот мекунед ё нафаре бо мушкилоти молиявӣ ба шумо муроҷиат мекунад. аз хотир набароред ки асабхаробӣ ба саломатӣ зарари ҷиддӣ расонида метавонад. ҷавзо дар ин рӯз мушкилиҳое ки ба сари шумо меоянд ба зани алоқамандӣ доранд. ин зан яке аз наздикони шумост ки ғаму дардашро бо шумо қисмат кардан мехоҳад. имрӯз мардҳо бо занҳо забон ёфта наметавонанд. якравию истодагариятон боиси нофаҳмиҳои зиёд шуда метавонад. саратон давоми рӯз дар ҳаёти саратонҳо ҳодисаҳои ногаҳонӣ сар мезананд. дастгириву эътимоди ҳамкорон дар ҷои кор ва тиҷорат шуморо ба кор дилгармтар мекунад. мутаассифона нақшаеро ки дер боз тарҳрезӣ мекардед бо сабаби танбаливу фориғболиятон амалӣ намешавад. асад ҳодисаҳое ки дар ин рӯз рух медиҳанд боиси саргардониҳои зиёд шуда метавонанд. яке аз ҳамкоронатон бо суханҳои беандешаву бадхоҳонааш ба иззати нафси шумо мерасад. агар ба маслиҳати ситораҳо гӯш диҳед, беҳтараш муносибати худро бо нафаре вайрон накунед ва ба созиш омаданро омӯзед. сунбулаҳое ки ба тиҷорат машғуланд дар ин рӯз фоидаи хуб ба даст меоранд. дар ин ҳолат як қисми фоидаи худро ба кори хайре сарф карда метавонед. ба хуруҷ намудани бемориҳои музмин иҷозат надиҳеду сари вақт ғизои дуруст тановул кунед. аз шамолхӯрии гурдаҳо низ эҳтиёт шавед. мизон имрӯз шуморо душвориҳои зиёд дар пеш аст ва барои рафъи онҳо андешаву рафтори оқилона лозим аст. мушкилиҳои оилавӣ то дер хотима намеёбанд. беҳуда кӯшиш накунед. агар хоҳед ки моҷаро калонтар нашавад, дар баъзе ҳолатҳо гузашт карда моҷароҷӯёнро ором созед. ақрабҳое ки аз нафаре қарз доранду қарзашонро то ҳол барнагардонидаанд, дар ин рӯз дучори мушкилӣ мешаванд. барои барқарор кардани саломатии худу наздиконатон андаке маблағ сарф мекунед. барои ошиқон рӯзи бобарор буда маъракаи ақди никоҳ ё тӯй дар назар аст. қавс дар ин рӯз занҳо худро нороҳат ҳис карда камқувват ва рӯҳафтода мешаванд. дар чунин вазъият онҳо ба нимаи дуюми худ сахт эҳтиёҷ пайдо мекунанд. нафарони серкор бояд вақти худро дуруст тақсим карда тавонанд, зеро вохӯриву нишастҳо аз ҳар вақта зиёдтар мешаванд. ҷаддӣ дар ин рӯз аз хариди дирӯзкардаи худ қаноатманд мешавед, вале ин хурсандии шумо дер давом намекунад. баъди андак фурсат аз хариди кардаи худ пушаймон мешавед. хуб мешавад ки ин одати худро тарк кунед. ҳодисае ки бо сабаби ҳамсояҳо сар мезанад шуморо ошуфтахотир ва асабиву хашмгин мекунад. далв агар обрӯву эътибори худро аз даст додан нахоҳед, бо нафарони бадкору бадкирдор ҳамнишинӣ накунед. хусусан дар давоми рӯз ба куллӣ аз чунин афрод дурӣ биҷоед. барои сафари роҳи дур рӯзи мусоид аст. хатари ҷиддие таҳдид намекунад ва сафаратон бобарор анҷом меёбад. ҳудҳое ки ба тиҷорат машғуланд аз шарикони кории худ фоидаи хуб ба даст меоранд. шом каме нотоб шуда табатон баланд мешавад. ба таҳлука наафтед ва воҳима низ накунед. сабаби нотобии шумо серкорӣ ва хасташавии зиёд гуфта мешавад, на ягон бемории дигар.